дар ин ҷанги дуюми ҷаҳон ё дар ҷанги бузурги ватанӣ зиёда дар як ҷумҳурии Тоҷикистони кӯчак ки ҳамагӣ 2,5-3 миллион аҳолӣ дошт, қариб 300,000 нафар ба ин ҷанг рафтанд ва аз ин 300,000 ки дар ҷанг иштирок карданд, аз ин қисми зиёда аз 100,000 нафар тоҷикон ё шаҳрвандони Тоҷикистон дар ин ҷанг қурбонӣ шуданд, яке аз ҷанг барнагаштанд. Бисёриҳое ки баргаштанд маъюб ва маслуб баргаштанд ва на танҳо дар амалиётҳои ҷангии Тоҷикистон, балки дар ақибгоҳ ҳам дар бисёр шаҳрҳои Русия мардуми тоҷик кор кард, зиндагӣ кард ва ҳаёти худашро аз даст дод ва ба хотири поси хотири ҳамин мардуми ки дар ҷанг қурбон шуданд, албатта мо наметавонем дар як сол як дафъа ё ки рӯзи 9 май ба хоки он ҷанговароне ки дар ин ҷо қурбон шуданд ва дар ин ҷо хобиданд наравему гулшанбар нагузорем, чаро ки дар он ҷое ки мо гулшанбар гузорӣ меравем, дар он ҷо даҳҳо ҳазор аскарон дар он ҷо ба хок супурда шуданд ки дар байни трептапарки дар он ҷо шояд даҳҳо ва садҳо тоҷикон ҳам дар он ҷо дафн шуда бошанд. Мутаассифона дар таърихи шӯравӣ, дар таърихи ҷанги дуюми ҷаҳон ин факт хеле кам ёд мешавад дар бораи саҳми тоҷикистониҳо. албатта шояд ки таърихнависон дар ин масъала камтар таваҷҷӯҳ кардаанд, аммо ҳастанд адабиётҳое ки дар бораи қаҳрамониҳои тоҷиконе ки барои озод кардани Берлин ё ки озод кардани Рейхстаг дар ин ҷо мубориза бурданд ҳастанд ва тоҷикон ҳам дар баробари дигар мардуми собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ саҳми арзандае доранд дар озод кардани Олмон аз фашизм.